Номат чия? Муҳаммадҷон. Шеър медонӣ? Қаҳрамонои Тоҷикистонро медонӣ? Ба худо бугӯ. Ба худо бугӯ. Медонӣ, я? Ку бугӯ қаҳрамонро. Қаҳрамонора Садриддин Айнӣ, Бобоҷон Ғафур, Эмомалӣ Раҳмон, Мирзо Турсунзода, Нусратулло Маҳсум, Шириншоҳ Шоҳтемур. Қанд табзан. Гӯш кун, Муҳаммадҷон. Гӯш кун. Ту бачаи зур будай. Дар бораи Эмомалӣ Раҳмон шеър медонӣ? Не. Эмомалӣ Раҳмон медонӣ ку? Бугӯ. Эмомалӣ шеър як баланд гӯ. Баланд бугӯ. Бугӯ. Баланд. Ояндаи ҷаҳон ҳама ғамхори бобои Эмомалӣ. Чанд солаи ту? Ду сола. Солат чия? Солам гов. Ба худо? Солаш гов будай. Один. Один. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Як каса, як каса. Мешиносам тағоита. Номуш чия? Номуш бугӯ. Ҳоҷи Хайриддини Бозор мешиноси мара? Мара мешиноси, а? Ин Садридда мехона? Не, намехона, ҳеҷ ҷода намехона. Ду сола, а? Ду сола. Ина қандор. Стакан. Қандо табзан. Шогирди ма буда.